Дорон азиз, салом алейкум. Як ба буйғи ман, ба кори ман, меҳнати ман, хушруги буғи ман як ба ҳути пӯйнашро побил кардем. Ин алафи мобайнро мондем, алафи мобайнро даравидем. Инро дар таги ток мепартоем, пору мешавад. Ва инро бинед солдат бори ҳамашро бастем. Хеле хушрӯ карда. Намед. Лабай. Ана. Ин боғи ман. Мана тоза шуд, озода шуд. Зери замин зери ток побил карда шуд. Токҳо ҳамаш бастагӣ ҳастанд дар болои сим. худо хоҳад имсол писарам ёрдамчӣ шуд ба ман. Инашро ҳолӣ накардем. Инашро побил мекунем, алафашро медаравем. Ана хел мешавад. Ана инашро кардем. бинед. ана ин ду тарафро побил кардем, алафи мобайнашро акун мезанем, пору карда мепартоем барои таги ток. як баҳо тиед камин. Чӣ хел шудааст меҳнати ман. дар паноҳи худо бошед.